ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз хонаҳои арзон, квартираҳо ва заминҳои фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияи Тоҷикистон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуди ки реклама ки дошта бошен, маромат сурат маълумота дар WhatsApp имои мо рекрем мо дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имзо навор квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар ҳастад ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Корвон ва Испечак ва ҳастад хонаҳои фурӯшӣ аз дигар ноҳияҳои Тоҷикистон ҳастад ки ҳамашон бо нархҳои арзон ва ҳастад хонае ки тайёр ки бо нархҳои 80-70 ҳам хел сар мешаванд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 172 сомон. навора сар мекунем. маромад рафтем. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Испечак гуфтага аст, пеши қуртобхонаи Баракат. хонаи рақами 477. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе Испечак наздикии заправкаи сухтагӣ мегӯяд соҳибшон ки ҳамин хел ҷо будай кадоме ки медорад. аз ду тараф мегӯяд роҳ дорад. Испечак 2 қуртобхонаи Баракат бениҳоят ҷои хуб да мегӯяд соҳибшон. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона кардагии тайёр, 1 та веран, 2 та ҳамом, 2 та ҳоҷатхона ва 2 ошхона. яъне ошхонаи летнӣ ва ошхонаи дарунии зимистона. ҳам дар дуруни хона аст, ҳам дар берун, яъне ки ҳар як кадомшон дутаӣ. об свет пазистия аст, гирди хона пол ниход маҳкам. канализатсия дорад. ҳуҷҷатҳои хона теғ паспорт рӯи ҳавлии бетон ва бо пеши хона хеле заборам кадаги аст. гирди хона маҳкам бо пешои хона бо хеле яъне ба оҳан кади гул кадаги аст. хоб дастфирӯшро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $55,000 ки боз арзонтар мешавад. кадоме ки наличи сумкати мегӯяд арзонтар мешавад. дӯстони азиз, хона ҷои беҳтарин дай. хона мегӯяд калон аст, фақат камтар ки суратҳошон хира омадагия. мисол хона барои зиндагӣ тайёр аст. яке хона рафта хубаш аз пеш бинен. дарахтони мевадиҳанда яъне ки ҳамхел ниҳолои дарахтам дорад. ин аст суратҳои хона. хона тайёр барои зинда кардан. обшим ошхона бания ҳар кадомаш дутаӣ. 5 дари дига хона, 4 сотиқ замин. ин ҳамин рақамош аст. мегафон позитсияни кор мекунад. маромад занг занед бештар маълумот шагирем бо арзонтар мешавад. 55 та мега дар наздикиш мактаб мағоза ҳам хел чизо будааст. ҳам аз поин ҳам аз боло ране ки раҳи даромади хона дорад. бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, агар шумо дар ҳамин хел рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, мошинҳо ки бошад, маромад сурат маълумотшо рекрем мо дар видео оянда ин ҳамин хел фурӯшда мегузорем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Хосилат поёни Корвон. яъне ки шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ кӯчаи Хосилат поёни Корвон пеши мактаб Саддиқ масҷид дар пешаш. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 6 дар хона кардагии тайёре ки 1 халидори дароз, 1 та топчан, 1 веран, 1 ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. ҳоҷатхона, ошхона бания дурунда ва ҳастай бо дар беруншав ледниям додане ки аҳрякаро дутаиам дорад. термиз, обсвет, гирди хона маҳкам, навес барои ҷои мошинмонӣ ва рӯи ҳавлиш битон кадаги ва дарвозаҳои қимат часпондагия. хона падвалам дорад. дар наздикиш мактаб масҷид ҳастай. не ки пардаҳои хонара мегирем, яъне ки баъзе чиҳоша метиҳанд, баъзе чиҳоша мегиранд. ҳар як хонаҳо даруношон ремонтҳои замонавӣ кадаги бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. ҳуҷҷатҳои хонаам 100% аст. дастфирӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $50,000 боз арзонтар мешавад. ягон харидори аниқи боша мегӯяд бо арзонам мекунем. ин ҳамин рақамошон аст вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон рақаму мегафон аст ки ҳардушон 24 соат кор мекунад. ҳамаи шароитҳои хона муҳайё аст. ошхона бана дурунда ва берундам аст. як бор дига бо занг занем бештар маълумота аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва шиликаи навори моро дар WhatsApp имо падисаш кунед. чӣ намуди ки хонае ки мехаред дар комментар нависед. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшондаро ҷудо карда пешкаштон мекунем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, бояд агар хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аз территорияи Душанбе дар райони Фирдавсӣ поёни Корвон кӯчаи Гравзавод.
ҳамагӣ 2 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки 1 калидор ва ошхона баня кухниш дар берунаш. Гирди хона маҳкам, ремонтҳои хона хай сода аста барои зиндагӣ мешавад. Обшим хонаи барак аста, типа барак ва мисол барои зиндагӣ тайёр астае. 1 калидор дастрош намагад мефурӯшад бо нархи 199 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. Кӯчаи Гравзавод пешина бозори Корвон хай, масҷид дар пешаш, мактаби чизоам дар наздикииш. Мағозаҳошам дур нестае, майна ки магазино дар наздикииш. 199 000 сомонӣ мегӯяд бо арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамошон аст вавилон кор мекунад ба кадоми шумо ки лозим бошад маълумот дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз боз такрор мекунам ки чӣ намуде ки хонаи замини квартира ки ба шумо лозим аст дар комментария нависен, мо ки ёфтем якумшро дар шумо пешкаш мекунем. агар ягон реклама дошта бошем барои фурӯхтани ягон хона замин квартира маълумот роӣ кунен, мо фурӯшда мегузорем. чорум хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Тангаи гуфтага астай соҳибшон. шаҳри Ваҳдат деҳаи Тангаи яъне ки ҷамъоват ёки деҳаи Тангаи, ҳамин хел маълумото нависиям. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагии тайёр, 1 калидор, ошхона, баняшкатӣ ва 10 сотиқ қариб мегӯяд заминае. 8 сотиқ замина мегӯяд, яъне ки зиёдтишката мегӯяд соҳибшон, яъне ки 8 сотиқ официални ва 10 сотиқ ин хел ҳастае. гирди хона маҳкам, обсвет дорад, ҷои хуба мегӯяд соҳибшон, дар суратҳо ҳамаш маълумае. ягон маълумотҳои иловагӣ мегӯяд агар ки хоҳен мисол омада ёки занг занед фаҳмода метиҳанд. дӯстони азиз боз такрор мекунам ки шаҳри Ваҳдат деҳаи Симиганҷ, яъне ки дачаҳои Тангаи гуфтага астай соҳибшон. дарахтони мевадиҳандаам дорад, обсвет ҳамаш тайёр, дастарошта мефурӯшанд бо нархи 280 та бо арзонтара мешавад. одамоне ки наличи сумката мегирад арзон мекунад мегӯяд соҳибшон, ин ҳамин рақамошон мегафон астае, маълумот занг занед дигар маълумотша аз соҳибашон гирен. фақат хоҳиш ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Instagram, Telegram, чизе ки аст TikTok подлисаш кунед. панҷум квартираи фурӯши навбатӣ астае дӯстон. қисми квартираҳои фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага астае, яъне район ё кӯчаи Борбад. ҳамин хел маълумото нависиям. райони Фирдавсӣ, кӯчаи Борбад. якхонага квартира астае ки дар сеюм ошӯна қарор дорад, 32 квадрати метрае ки бо обсвет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, ванна. ремонти хона хай замонавӣ нест, не ки средняя барои зиндагитон мешавад. ин ҳамин дом аста, ин ҳамин хели сеюм ошӯна да, ин ҳамин хели сайстани. наздашда мегӯяд хай ин ҳамин хели банк ва мағозаҳо обшун чизҳои лозимӣ ҳастае. дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 266 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. агар ки шумо харидор ки бошед маълумот занг зад бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. ҷои беҳтарин мегӯяд соҳибшон, яъне ки хона барои зиндагӣ тайёрае. маълумот тамос гирен. дӯстони азиз, агар имконият бошад программаи VPN аз качат карда баъд навори моро тамошо кунен, хеле барои мо хуб мешавад. шашум хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон. бояд агар хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол. шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагия ки пешаш дар навес гирдаш маҳкам, боз як камаз шебен, санг, ҳамин хел чизҳои сохтмониям дорад. 3 дар хонаи барак, яъне коробка, фақат дар тиреза, ранг губор, ҳамин хел корош мондаги аст ки инаша худатон мекунем, не ки нархаш бениҳоят арзон ае. нархша 80 та мега бо арзонтар мекунад, ин ҳамин рақамҳо шуда аст мегафон. дар комментария хоҳиш карда будем ки аз территорияи шаҳри Ваҳдат хонаи арзон монем, ина баъди шумо хонаи арзон 80 та бо арзон мешудае. деҳаи Истиқлол. бештар маълумоти пурра аз рақамҳои поёнбуда мегафон аст, маълумот занг зада худатон пурсем. квартираи фурӯшии навбатӣ астае дӯстон. ҳафтум квартираи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа дар 14 микрорайон пеши масҷид гуфтага астае соҳибшон. духонага квартира астае ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, 50 квадрати метрае, бо обсвет таъмин астае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом. наздикии вокзал, бозори Фаровон ва пеши масҷид 14 микрорайон, яъне ки ҳамаи чизҳои наздикӣ дар пешаш астае. яъне мағозаҳои калон, банк, обшим супермаркет ва аптекаҳо ҳамаш наздикии масҷиди калон ва лаби роҳ пеши масҷиди 14.
нарх 270 та мега бо арзонтар омад мешавад. Нами рақамош шаста мегафон кор мекунад. Хона ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, ошхона байни ҳамаш ҳаста ва термисам дорад. ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳем фаҳмидан, агар соҳиби мисол ҳамин нашуда мехона, дар рақамошон занг мезанем, ба шумо фаҳмода метиҳанд. срочно мегӯяд пул дар кораен. кадоме ки мехарад бо арзон мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, бештар маълумотро худатон гирен. фақат хоҳиш ки ҳамин программа VPN скачат карда баъд навори моро тамошо кунен, хела барои мо муҳим аст. ва чӣ намуде ки реклама ки бошад ва дар WhatsApp имо партен мо дар видео оянда фурӯшта мегузорем. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳаштум квартираи фурӯшӣ инашам ҳаст аз Сиратура Душанбе дар райони Сино дар маҳаллаи Гипразем гуфтага аст Канса Консай 19-2-10. Ҳамин хел маълумото наст, яъне канечка бошад ки Кансай 19-2-10 гуфтага аст соҳибуш. духонага квартира аст ки дар ҳаштум ошёна қарор дорад, 56 квадрати метр. духонага квартира полни худ мега сехонага кадагем, ванна, ҳоҷатхона, отдельная обсветсата, лифт дора кор мекунад, ремонтҳои замонавӣ, термис ҳамаи чош 100%, яъне ҳуҷҷатҳои квартираам 100%. ҳамашон ҳамин ремонтҳои замонавӣ кадаги пешаш дар мактаб, заправкаҳо, мағозаҳо ҳастанд. райони Сино, Гипразе, маҳаллаи ҳамин хел наистиянд. Дастрошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ. кадоме ки мехарад бо арзонтара мешавад. дӯстони азиз, квартираи сехонага бо нархи 350 кадометон ки мехаред марҳамат занг занед. агар шумо ҳамчунин квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин ки бошад, марҳамат роя кунед, мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. агар ягон хонахар ки бошад, дар комментария нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. дар имрӯза навор ҳам хонаи фурӯшӣ пешкаш накардем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.